шуруъ аз 21 то 26 марти соли ҷорӣ мусобиқаи вилоятии варзишӣ оид ба футбол миёни кӯдакону наврасонӣ солҳои таваллудашон 2011-2012 дар ду минтақа Бохтар ва Кӯлоб гузаронида шуд. мусобиқа бо саҳми нашрияи расмии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, рӯзномаи Хатлон дар ҳамкорӣ бо раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон ва Федератсияи футболи вилояти Хатлон ташкил карда шуд. дар мусобиқаи мазкур 16 даста аз ду минтақа, 8 даста аз минтақаи Бохтар ва 8 даста аз минтақаи Кӯлоб иштирок намуда барои дарёфти ҷоми рӯзномаи Хатлон барои соли 2024 сабқат намуданд. дар дораи барномаи рушди футбол барои солҳои 2022-2026 ҳамчунин оммавигардонии варзиш, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалб намудани кӯдакону наврасон ба футбол, инчунин дар асоси дастури супоришҳои президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ, идораи рӯзномаи Хатлон тасмим гирифтааст ки ҳамасола мусобиқа барои дарёфти ҷоми рӯзномаи Хатлонро миёни дастаҳои шаҳру навоҳии вилояти Хатлон баргузор мекунад. воқеан иқдоме ки идораи рӯзномаи Хатлон гирифтааст ва махсусан мо ин мусобиқаро дар таҳаи сеюми моҳи март баргузор мекунем. ин пеш аз ҳама ба он хотире ҳаст ки хонандаҳои мактаб дар таътили баҳорӣ ҳастанд ва онҳоро мо бояд ба як шуғл фаро бигирем ки ба корҳои беҳуда ва дигар корҳо даст назананд. мусобиқа дар доираи татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон ва барномаи давлатии рушди футбол махсус дар таътили наврӯзии наврасон доир карда шуда беш аз 200 футболдӯсти наврасро фаро гирифт. таи ҳафтаи охир дар вилояти Хатлон мусобиқаи ҷоми рӯзномаи Хатлон баргузор гардида истодааст ки имрӯз даври финалии мусобиқа рафта истодааст. шогирон ва дастпарварони мо дар мусобиқаи мазкур имрӯз дар даври финалӣ қувваозмоӣ менамоянд ва боварӣ дорем ки сазовори ҷоми мазкур мегарданд. пеш аз ҳама баргузор намудани чунин мусобиқаҳо барои наврасон пеш аз ҳама барои баланд бардоштани малакаҳои касбии онҳо як заминаи мустаҳкам мегузорад. соли сеюм аст ки мусобиқа дар сатҳи вилоят баргузор мегардад ва ягона мусобиқае мебошад ки барои наврасон дар марҳилаи аввал баргузор карда мешавад. сол аз сол мусобиқа дар як сатҳи баланди ташкилӣ баргузор мегардад. мо аз номи худ аз номи тамоми варзишгарони ноҳияи Ёвон ва ташкилкунандагони ҳамин мусобиқа пеш аз ҳама ба рӯзномаи вилояти Хатлон ба тамоми он шаҳру ноҳияе ки дар мусобиқаи мазкур иштирок менамоянд изҳори сипос менамоем. мо боварӣ дорем ки дар минбаъда низ ҳамин гуна мусобиқаҳо дар сатҳи вилоят бисёртар баргузор карда мешавад ва пешниҳод менамоем ки мусобиқаи мазкур дар тақвими ягонаи чорабиёи варзишӣ аз ҷониби кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш ворид карда шавад ва ҳамчун мақоми ҷумҳуриро касб намояд. барои мақоми сеюми мусобиқа дастаҳои Паншери Ҷалолдини Балхӣ ва Синои Кӯлоб бо ҳам рақобат намуданд ки бозингарони Паншер бо ҳисоби 4-0 ғалаба намуда соҳиби мақоми сеюм гардиданд. барои мақоми аввали мусобиқа дастаи муассисаи давлатии мактаби варзишии рақами 3 Кӯлоб бо тими ҷавонони Ёвон андари майдони рақобат шуданд. дар натиҷа наврасони ноҳияи Ёвон бо ҳисоби 6-1 ба дастаи ҳариф ғолибият ба даст оварда барандаи ҷоми рӯзномаи Хатлон дар соли 2024 шуданд. дар фарҷоми мусобиқа ба дастаҳое ки ҷойҳои ифтихориро соҳиб шуданд аз тарафи идораи рӯзномаи Хатлон бо ҷом, диплом, медал ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда шуданд. ҳамчунин ба наврасоне ки дар даври ниҳоии мусобиқа иштироки фаъол доштанд аз тарафи идораи рӯзномаи Хатлон, Федератсияи футболи вилояти Хатлон ва раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон бо тӯҳфаҳо сарфароз гардонида шуданд.